25 март мусобиқаи байналмилалии ҷоми Наврӯз 2022 оғоз гардид. Дар ин рӯз мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо якачини кишвари Уганда рақобат кард. Вохӯри дастаҳо дар варзишгоҳи марказии Намангон баргузор шуд. Ҳисобро дар дақиқаи 8 футболбози Уганда Эммануэл Окви боз кард. пеш аз ба танаффус баромадан Алишер Ҷалилов голи ҷавобиро вориди дарвозаи Уганда намуд. бо ҳамин то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ дастаҳо натавонистанд дигар натиҷаро тағйир диҳанд ва тибқи муқаррарот ғолиб дар силсила зарбаҳои 11 метра муайян карда шуд. дар силсилаи пеналти футболбозони Уганда аз худ маҳорати хубтар нишон дода даст боло гардиданд. аз ҳайати тими мо Алиҷони Айнӣ ва Зоир Ҷурабоев натавонистанд аз уҳдаи пеналти бароянд. мутобиқи низомнома ғолибони даври ниманиҳоӣ дар даври ниҳоии мусобиқот ва мағлубшудагон дар бозӣ барои ҷои сеюм рақобатро идома медиҳанд. яъне мунтахаби Тоҷикистон барои ҷои сеюм муборизаро давом медиҳад. дастаи Угандаам хеле дастаи пурқувват аст. чӣ хеле ки ҳамагон шоҳид аст, агар дар ҷои 80 аст дар рейтинг, хеле дастаи пурқувват аст. аммо фикр мекунам мо аз онҳо ягон камбудӣ надоштем, вале фикр мекунам ки хубтар ҳам бозӣ кардем. аммо чӣ хеле ки мегӯям, ҷаримаи 11 метраи лотарея мебошад.